Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 13 март аст ва ин барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодӣ аст. Чун ҳамеша, дар аввал шуморо бо сархати мавзӯъҳо ошно мекунем. Дар ҷараёни сафари давлатии Эмомалӣ Раҳмон ба Қирғизистон шартномаи марзӣ ва яке даст санадҳои марбут ба ҳамкории ду кишвар тасвиб шуданд. Натиҷаи музокироти имрӯза имкон медиҳад мо ба ояндаи равобити миёни кишварҳоямон бо хушбинӣ назар кунем. Имрӯз дар пайи созиши раҳбарони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар Бишкек маросими бо тантанаи ифтитоҳи марзи ду давлат баргузор гардид. Ва сипас дар бораи вокунишҳои эҳтимолӣ нисбати созиши марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон суҳбат хоҳем дошт. Раҳбарони Тоҷикистон ва Қирғизистон имрӯз дар як маросими бо тантана созишнома дар бораи марзи давлатии ду кишварро имзо карданд. Ин маросим дар шаҳри Бишкек баргузор шуд, ҷое ки раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ қарор дорад. Намоянии сарҳад дар чанд соли охир сабаби ҷанҷол ва задухӯрдҳои мусаллаҳона дар марз шуда буд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Каюмарс Ято. Замоне ба якдигар даст намедоданд, ҳоло оғӯш ба оғӯш гирифтаанд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ва ҳамтои қирғизистонияш Содир Ҷабборов созишнома дар бораи марзи давлатии ду кишварро имзо карданд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 1000 километр сарҳад доранд. Зиёда аз 519 километри он то соли 2011 ва беш аз 486 километри дигар дар 3 соли охир мушаххас шудааст. Номуайянии сарҳад солҳо сабаби ҷангу хунрезӣ буд. Дар муноқишаи солҳои 2021 ва 2022 аз ду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ шуданд. Ба шарофати талошҳои муштарак, иродаи сиёсӣ ва кӯшишҳои ду миллат барои расидан ба сулҳу ҳусни ҳамҷаворӣ мо як заминаи мустаҳкаме барои ҳамкориҳои дуҷониба поягузорӣ мекунем. Мехоҳам кори самараноки комиссияҳои давлатӣ дар масъалаи ташхису аломатгузории марзи давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро қадрдонӣ кунам. Бовар дорам, ки имзои созиш дар бораи марз миёни Тоҷикистону Қирғизистон як ҳодисаи сарнавиштсози таърихӣ хоҳад буд, ки ҳам аз тарафи мардуми ду кишвар ва ҳам аз тарафи табақаҳои васеи ҷомеаи ҷаҳонӣ бо хушҳолӣ пазируфта мешавад. Ду кишвар ҳамчунин 16 санади ҳамкориро имзо ва ду гузаргоҳи сарҳадиро миёни Тоҷикистону Қирғизистон боз карданд. Парвози ҳавопаймоҳо низ аз 14 март аз сар гирифта мешавад. Президенти Тоҷикистон мегӯяд, ду тараф барои ба 500 миллион доллар расондани додугирифт тавофуқ карданд. Дар тақрибан 4 соли охир ба сабаби баста будани марз ва ҷанҷолҳои сарҳадӣ додугирифти ду кишвар ба сатҳи поинтарин расидааст. Наши страны продолжат практику поддержки инициатив друг друга. Кишварҳои мо таҷрибаи дастгирии ташаббусҳои ҳамдигар дар чорчӯби созмонҳои минтақавӣ ва байналмилалиро идома медиҳанд. Натиҷаи музокироти имрӯза имкон медиҳад мо ба ояндаи равобити миёни кишварҳоямон бо хушбинӣ назар кунем. Баъди имзои созиши марз мо бо Содир Нуркоҷоевич мувофиқат кардем, ки ба ҳамин зудиҳо созиш миёни Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи ба ҳам омадани марзи се кишварро имзо мекунем. Мо нақша дорем ин созишро дар ҷараёни ҷашни Наврӯз дар шаҳри бостонии Хуҷанд имзо кунем. Пешбинӣ мешавад, ки мулоқоти раҳбарони се кишвар дар шаҳри Хуҷанд рӯзи 31 марти имсол барпо шавад. Марзнигорӣ ё кашидани хатти сарҳад миёни Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 21 феврали имсол ниҳоӣ ва аз тарафи ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон дар Бишкек имзо шуд. Парлумони Қирғизистон рӯзи 27 феврал созишномаро баррасиву қабул кард. Дар мавриди баррасӣ шудани ин созишнома дар парлумони Тоҷикистон ҳеҷ маълумоте дар даст нест. Баъзе ҷузъиёти созишномаро Қамчибек Тошиев, раиси Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон, ошкор кард. Намояндагони мухолифини тоҷик дар берун аз кишвар бо такя ба маълумоти додаи ӯ гузаштҳои ҷониби Тоҷикистонро бисёр шумурданд. Мақомоти Тоҷикистон на дар гузашта ва на ҳоло тафсилоти гуфтушунид ва ҷузъиёти созишномаро эълон накардаанд. Ҳамкорам Камар Сиато гузориш медод. Баъди имзои созишнома миёни раҳбарони Тоҷикистон ва Қирғизистон монеаҳои гузаргоҳҳои марзӣ бардошта шуд ва сокинону нақлиёти ду давлат ба ҳудуди ҳамдигар гузаштанд. Фарзон Муҳаммадӣ ин лаҳзаҳоро дар вилояти Суғд сабт кард. Зуҳри 13 март монеаи гузаргоҳи Гулистони шаҳри Исфара ва Қизилбели ноҳияи Ботканд бо фармони сарони қушунҳои сарҳадии ду давлат бардошта шуд. Ин лаҳзае ки зоҳиран садҳо сокини ду минтақа бесаброна интизор буданд ва ҳамдигарро ба оғӯш кашиданду табрик гуфтанд. Дар байни онҳо нафароне ҳам буданд, ки тӯли 4 сол наметавонистанд наздикону пайвандони хешро бубинанд. Бачаҳо ҳамаш ҳай инҷа, духтаракоям омдаги, ҳамаш ҳай. Ҳозир мана марз кушода шуд, акнун ба дидорбинии онҳо хеле ин эсин бо пешранги бо ра рафта гаштамага, мана ра асфалт шуда, нағз шуд. Men bugun ikki mamlakatni, ikki respublikani mana do'stligi uchun Шида ба ин санаи ба гуфтаи сарони давлатҳо таърихӣ, намояндагони ду миллат барномаҳои фарҳангӣ оростанду созу наво заданд, намунаи ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои миллии худро ба маърази ҳам гузоштанд. Барои мо, барои ҳар як санъаткор, ҳунарманд, ҳар як фарди Исфараи бостонӣ ва Тоҷикистони азизамон ин кушодашавии марзу бум аз он фоида аз он дорад, ки мо бемамоният, бемонеъгӣ барои рӯзҳои хурсандӣ, рӯзҳои тӯю маросимҳо, рӯзҳои фарҳангии якдигар бемамоният равубиё мекунем. Мы очень рады всегда выступать в пользу двух стран. Очень рады. Вот, будем ждать приглашение. Да, приглашение. Будем ждать приглашения от двух стран. Всегда рады выступать. Дар ин рӯз ҳамчунин мошинҳои боркаш ва нақлиёти ду давлат низ марзро убур карданд. Раисони ду вилоят гуфтанд, ки ин гузаргоҳ мисли пешина бетанаффус фаъолият хоҳад бурд. Диламо гуфтааст, ки ҳамин хурсандӣ шавад, ал шавад, ҳама ҳамин додагирифтамо ҳамин пешина боб шавад. Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳудуди 1000 километр сарҳад доранд. Зиёда аз 519 километри он то соли 2011 мувофиқа ва беш аз 486 километри боқимонда дар 3 соли охир мушаххас шудааст. Номуайянии сарҳад солҳо сабаби ҷангу хунрезӣ буд. Дар муноқишаи солҳои 2021 ва 2022 аз ду тараф даҳҳо нафар кушта ва даҳҳо нафар захмӣ шуда буданд. Имрӯз муаммои садсолае, ки байни халқи тоҷику қирғиз буд, хусусан байни вилояти Ботканди, ноҳияи Ботканд, вилояти Суғди, шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, пурра сарҳад ҳалли худро ёфт, ки ин садсолаҳо ин ду халқи бародар, дӯст аз ин азият мекашиданд, ки дар даврони истиқлолият бо ғамхории Пешвои муаззами миллат ин масъала ҳалли худро ёфт. Не зря в народе говорят: соседей не выбирают, они даны Богом. Мардум беҳуда намегӯянд, ки ҳамсояҳоро интихоб намекунанд, онҳоро Худо медиҳад. Дар тасдиқи ин гуфтори ҳакимона мегӯям, ки мардуми вилояти Суғд ва Ботканд аз як дарё об мехӯранд ва моро таъриху анъанаҳои қадимӣ ба ҳам пайванд мекунад. Мо самимона муносибати дӯстонаву ҳамсоядориро ҳифзу қадр мекунем. Сипос ба ҳамаи онҳое, ки чунин имкониятро ба мо фароҳам оварданд. Искреннюю благодарность всем причастным. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ду тараф барои ба 500 миллион доллар расондани додугирифт низ тавофуқ кардаанд. Дар тақрибан 4 соли ахир ба сабаби баста будани марз ва ҷанҷолҳои сарҳадӣ додугирифти ду кишвар ба сатҳи поинтарин расидааст. Парвози ҳавопаймоҳо низ аз 14 март аз сар гирифта мешавад. Содир Ҷабборов, раиси ҷумҳури Қирғизистон, изҳор дошт, ки аз ин ба баъд вазъият дигар хоҳад буд. Сокинони ду минтақа дар пайи ин гуфтаҳои сарони ду давлат умедворанд, ки дигар баҳсу муноқиша намешавад ва дар ҳама соҳаҳо робитаҳоро мустаҳкам мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Бинандагони азиз, гузориши ҳамкорам Фарзон Муҳаммадиро аз вилояти Суғд тамошо кардед. Дар ҳамин ҳол ҳамкори дигарам Тоҳири Сафар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ба Қирғизистон ва таърихи музокирот бо ин кишвар дар бораи марзро пайгирӣ мекард. Ман қабл аз барнома дар бораи омилҳои ба натиҷа расидани ду тараф ва таъйини хати як сарҳади пурпечутоб бо ӯ суҳбате доштам. Аз ҷумла ман аз ӯ пурсидам, ки чӣ ду тарафро ангеза дод, ки дар муддати кӯтоҳ тавонистанд ба мувофиқа бирасанд. Бале, Шаҳло, пеш аз ҳама такрори ҷанг ва муноқишаҳо дар марз зоҳиран ду тарафро маҷбур кард якҷо биншинанд, нақшаҳои зиёдеро хат зананд ва аз нав бикашанд. Таври маълум, пеш аз соли 2021 ҷанҷолҳо дар марз асосан дар сатҳи маҳалла ва деҳот буд. Оташи даргирӣ гоҳе миёни мардумони тоҷику қирғиз дар сари обу замину чарогоҳ шӯълавар мешуд ва посбонони ҷавони марз аз ҳар ду тарафро ҳам ба ҷангу хусумат мекашонд. Ҷанг ва муноқишаҳо, тавре гуфтам, то соли 2021 танҳо пароканда ва тирандозиҳои кӯтоҳмуддату ангуштшумор буданд, аммо вазъ баъдан тағйир кард. Дар муноқиша дар моҳи майи ин сол аз тӯбхона истифода шуд. Қирғизистон паҳбодҳои туркӣ Байрақдор харид ва бо таблиғи зиёд онҳоро ба кор бурд. Дар умум муноқишаҳои ба такрор дар соли 2021 ва соли 2022 буҳронро амиқтар ва талафотро аз ҳар ду тараф зиёд кард. Дар гузорише дар бораи ҷанги чаҳоррӯзаи моҳи сентябри соли 2022, ки аз ҳар ду тараф беш аз 100 кушта бар ҷой гузошт, созмони дидбони ҳуқуқи башар гуфт ин ҷанг 100 ҳазор нафарро дар Қирғизистон беҷо кард ва ҳар ду тараф зимни ҷанг қонунҳои ҷангиро ҷиддан зери по карданд. Ба қавли созмон, ҳамла ба мошинҳои ғайринизомиён, ҳамла ба мошинҳои ёрии таъҷилӣ, истифодаи саросарии бомбаҳо, қатлҳои худсарона аз тарафи низомиён, оташ задани хона ва зербунёдҳо аз ҷумлаи қонуншиканиҳои ду тараф будааст. Вайронӣ дар маҳаллаҳои зиёд, эҳтимоли рақобати мусаллаҳшавӣ бе пирӯзии қатъӣ барои ҳеҷ тараф эҳтимолан ангезаро барои музокирот байни ду кишвари камбизоати минтақа зиёд кард. Аммо ин музокирот ба ҳеҷ ваҷҳ осон набуд, бахусус бо назардошти сарҳади печидаи ду кишвар, ки Русия ҳаргиз майл надошт комилан мустақил шаванд ва аз он дар ҳар масъалае бояд машварат бигиранд. Суоли дигаре, ки аз ҳамкорам пурсидам, дар ин бора буд, ки дар Қирғизистон умдатан норизоятӣ аз тасмимҳои ҳукумат ошкор аст ва ҳоло мисле ки дар иҷрои созиши марзӣ мухолифате аз тарафи мардум ва мухолифони сиёсӣ пеш намеояд. Фурӯ нишондани норизоятиҳо дар Қирғизистон яке аз авлавиятҳои кори ҳукумат пеш аз тасвиби созишнома дар парлумон хоҳад буд. Аммо ҳукумати Содир Ҷабборов дар ин самт андаке таҷриба дорад ва ба қавле озмуда шудааст. Соли 2022 мухолифатҳо ба созишномаи начандон печидаи марзӣ бо Ӯзбекистон як чолиши воқеӣ барои ҳукумати Ҷабборов шуд. Маҳз пас аз ҳамин ӯ роҳи худкомагиро дар кишвараш пеша кард. Даҳо нафарро барои эътироз боздошт карданд ва ба мухолифон нишон доданд, ки ба қавли ҳадди худро бидонанд. Дар Тоҷикистон ибрози норизоятӣ ва ба чолиш кашидани созишномаи марзӣ тақрибан номумкин аст, зеро дар даҳаи гузашта мухолифони сиёсӣ дар кишвар ба тамом аз байн рафтанд. Аммо дар ҳоле ки худкомагӣ дар Осиёи Марказӣ дар ҳоли афзоиш аст, таъкиди бештар ба ҳамкорӣ миёни кишварҳои минтақа раванди мусбате аст, ки маъмулан бидуни кӯмаки хориҷӣ сурат гирифтааст. Илова бар роҳҳои бетараф дар манотиқи бетараф, созишномаи марзӣ чаҳорчӯбаеро барои мудирияти муштарак аз дарғоти Галавной фароҳам кард, ки оби рудхонаи Оқсу дар Қирғизистон ва Исфара дар Тоҷикистонро барои баҳрабардории ду тараф тақсим мекунад. Тоҷикистону Қирғизистон таҷрибаи истифодаи муштарак аз ин дарғотро доранд, ки як маркази ҷанҷолӣ буд ва ду тараф онро аз худ шумурдаву ҷангу даъво ҳам карданд. Бар асоси созиш ҳар ду тараф як дарғотӣ дар ин марказ хоҳанд дошт ва савомиро муштарак истифода хоҳанд бурд. Ҳоло инҷову зербунёдҳои дигар чӣ гуна мудирият мешаванд, бояд мунтазир монд ва дид. Ташаккур. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд, ки ба суолҳои мо посух медод. Ва дӯстони азиз, барномаи мо дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Ташаккур, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Албатта, хабаргузоришҳои аз ин бештару чун ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва ҳамин гуна саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Иксу, Телеграм, Тиктоку, Ютуб дастрас кунед. Агар хабар ва ё навори ҷолибе доштед, ба мо бифиристед. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳбонатон.